Салом алейкум, подписчикои канали Battle Go ё худ майдони Battle. Комментариҳои охирона хонда ё ин ки комментариҳое ки бисёртар дар як мавзӯъ шидагиянд ҳамаҳоро хондему ба як хулоса омадам ки ҷавоб бугумтонам дар ҳамон комментариҳотон. Мақсад бисёриҳо дар комментария нависондастанд ки Стёпара ё Искандара даъват кӯ, Файрод кӯ биёя ихел ухел. Мақсад ман шумода чӣ гуфтанем? Якумш ки ман ягон каса маҷбур карда иҷо оварда наметавонам. Дуюмш ки дари офиси мо барои ҳама ҳуяй. Ва сеюмш ҳаме ки ҳастаи чизое ки шумо намедонед, набояд донед ва ман наметавонам ҳамон чиза шумода гуфтам. Барои ҳамин илтимос як хулосатона бирорен ба ҳамин суханои ман. Баъд мисол нахоҳад ки ҳамон одам агар биёяду ман амра сиёмка карда катиш суҳбат карда дар шумо ба тамошои шумо напартом. Баъд Стёпара майдон бировардан и ҳоли мо ҳеҷ чиз да бигем тайёр нестем. Барои ҳамин яке дар фикраш ҳастем. Мақсад ҳозир ҳамин як-ду батлай ҳамонро гузаронем. Мақсад мо коре мекунем ки ҳамаи шуморо чизе ки шумо дархост мекунед ҳамонро иҷро кунем, қонеъ кунем. хулоса ҳамин мақсади ҳамин видеоро партофтан асос ҳамин буд ки ман ҳамаи комментариҳои шуморо мехонам, мебинам. илтимос ҳақорат камтар нависед. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед, бо канали мо бошед. ба наздикӣ ду батл дорем, мезгаронемаш, тамошо кунем. Бошед.